на ҳар вақт дар зиндагии мо роҳҳои осон меояд, лек ту як роҳро бояд интихоб кунед. ҳикояи духтаре ки роҳи хубро гирифта натиҷаашро надонист чӣ буд. рафиқони гирдам дар аввал розӣ нашуданд, но натиҷааш ҳамаро дар ҳаяҷон овард. инсон монам ё корро аз даст надиҳам? ин савол ҷавобаш на танҳо аз тарбия, балки аз инсонгарист. но бисёр ҳодисаҳо натиҷаи хуб доранд. духтаре бо номи Мария дар чойхонаи Техасо пештар ба кор омада буд. дар як рӯзи хуб ба чойхона марде даромад, монанди шахси бечиз буд. коргарҳо медонанд кадом шахс чӣ қадар пул метавонад чойпулӣ диҳад, лек ин дафъа ҳеҷ кас нахост ин марди бехонаро меҳмондорӣ кунад. қонуни кор ҳамин аст: агар шахси меҳмон натавонад пули хӯрокашро дода, коргар аз ойликаш медиҳад. ин саҳар соҳибкор ин гапҳоро бозтакрор кард. духтар нигоҳ накарда бар ойлики худ ӯ хост марди бехонаро ёрдам диҳад. рафт назди бесоҳиб, худро муаррифӣ карда хӯрок пешкаш кард. бесоҳиб якбора дусе навъи хӯрок ба худ хост. коргарҳо ба Мария нигоҳ карда фаҳмиданд ки бесоҳиб надорад пул дар дасташ. баъде ки хӯрокашро хӯрд, ӯ пули хӯрокро дода боз чойпулӣ ба маблағи 100 пули аврупоӣ дод. ба ғайри маблағ коғазе буд ки ӯ дар ҳаяҷон монд. дар коғаз навистаҷоте буд: Мария хонум, ман фахр мекунам ки шумо инсони бораҳм будаед, ки фикри инсонгариро кардед. шумо хушбахтиро ёфтаед. дар ҳаёт корҳои неки шумо тарбия барои дигарон хоҳад шуд. дар охири коғаз имзои раиси корхона монда буд, ки хост бинад кӣ некӣ мекунад ва худро нодор кард. ӯ либосҳои дигар пӯшида худро дигаргун кард, ки ӯро нашиносанд. тамоми коргарҳо дар ҳаяҷон афтоданд вақте ки фаҳмиданд ин сифатҳо на танҳо дар як кас, балки тамоми коргарҳо дошта бошанд. тамом шуд қисса гуфта, но дар ӯ чойпулии калон буд. боз ӯ калони чойхона эълон карда шуд. кори неки ӯ ҳамаро дар ҳаяҷон овард, ки гуфт: бояд ҳар як инсон барои мо қадр дошта бошад, нигоҳ накарда бар ҳолати ӯ. имрӯз барномаи мо ба охир расид. ин ҳикояро бо дӯстонатон равон кунед ва фикри худро баён кунед. худоҳофиз.